ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. видеои имрӯзе мо сар меша айро кӯдакҳоро тамошо бурдесем парк сказка тамошо мекунанд. дар ҳамин сказкаҳо ҳамин динозавр ҳамин чизое ки ҳайвонота мебинанд бисёр завқ доранд ҳамин бачаҳом. баъд қисса карданд ки мо ҳам инҳоро ай пеш бинем моро барен гуфта ва ҳамин паркшо бурдем ки камтар хай бозӣ кунанд бинанд ё хурсанд мешавад. мо кӯдакҳоро ҳамҷо бурдесем. ина мо расидем ҳамун паркда. дар комментарияи ман духтаро баъзеш навистесиянд ки шумо паст гап мезанед. рости духтаро вақте ки ман камераро включат кардам намедонам ё ки да ҳаяҷон меғалтам ё ки айрӯи чӣ ки гапмагӯ мекунам. баъд гапзани ман ҳамехелай гапмагӯ мекунам намедонам чӣ гап занам. барои ҳамин қадр видео монтаж кунид дар назари ман бисёр қин меғалта. вақте монтаж кунем мисол овоз мемонӣ ҳамида намедонам чӣ гап занам чӣ кор кунам гуфта дар назарам бисёр қин метавад. барои ҳава яхел вақт видеои ман дер дар канал мебирояд. даст хати нақапе мумкин нест. даста мекана узи. Нет, они увечны. Дымиша бич. Бояд вышава. Вот те маленькие это велоцирапторы, а этот большой игуанаудон. Меня есть даст. Вперед 140-120 миллионов лет назад. Резин буда. Скелета, длина 11-12 метров, высота. Не майну никого.
кӯдакҳо бисёр хурсандӣ кардесиянд дар мискаское ки тамошо мекунанд бачаҳо авайда муро бар ай пеш бинем гуфта авайра тамошо вардем дар хатна. Это дига колонна. Нам уже папе хочет. Назар называется прощазава. Да, Это сам динозавр. куда уҷа свор меши Сулаймон? Но акаш свор шуда ку? А? Оли бес. Ҳозир. Ҳозир акаш фуроя ҷа. Ёрдам ка. Мерем ака. Рафте, усу. Рафте. Рафте ме. Derviş içine doğru.
великого қаб великда рафте кудако мехоҳанд ки дар инҷа бозӣ кунанд бозӣ ку пурсем карта қатӣ боша ё ки наличи через карта буда ози каса рафтан платит кунанд баъд инҷа сур мешаванд. Такая же фигня была у тебя, помнишь? Когда у тебя мелкий был. Он отравился сегодня же. Хорошего попили. Я уже сейчас уже нормально. Надо в рюмочку. Да. борун сар шуд. кӯдакон хеле бозикун буданд ки борун боргеса болу қарор накардеса хона мерем.